Новое радио. дуруд мегӯем ба ҳамаи он нафароне ки ин лаҳза мавҷи радиои навро гӯш карда истодаед ва ин барномаи шумгӯи бетанаффус ин дам бо шумо ман Зарнигори Рустам. Дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз ситураи тобноки эстрадаи тоҷик, яке аз сарояндаи бисёр хушсаду хушсимо ки имрӯз ташриф оварданд ба радиои нав, Мино Баҳрилоева. Хушомадед мегӯем ба радиои нав. Хушомадед. даъват кардед. Зинда бошед. Мино, барномаи мо ки барномаи шомгоҳӣ аст. Якумин саволе ки ба тамоми меҳмонон мо пешниҳод месозем ин дар бораи он аст ки шом барои шумо чӣ хел сар мешавад одатан? Умуман шумо шом гуфта чиро мефаҳмед? Бо ки онро истиқбол мегиред, дар куҷо мегузаронед одатан? Метавонед гуфта? Это же каждый раз по-разному. У нас обычно вечер это салон, свадьба, банкеты, концерты. Амин хел мегузарад? Да. Ну, не всегда, но шом в первую очередь ужин. Якум ин хӯроки шом аст. Дар хона ҳам мешавад ки шумо бо модар бештар шомро истиқбол мегиред? Албатта. Модар ягон нафаре ки ҳамеша дар бари шумо дастгирӣ мекунад. Мино, мо медонем ки дар гузашта шумо дар яке аз гурӯҳи рақсии номдор падида ҳунарнамоӣ мекардед ва мегуфтед ки аз сину чанд солагӣ шумо дар ҳайати ҳамон гурӯҳ будед, чанд сол дар он ҷо ҳунарнамоӣ кардед ва умуман ба ҳамон гурӯҳ рафтан ин пешниҳоди кӣ буд? Ин хоҳиши худатон буд ё пешниҳоди ягон каси дигар буд? Пешниҳоди модарам буд. Аз сини 7 солагӣ, 6.5 сола будам то сини 16 солагӣ, то тамом вақте ки сарояндагиро сар кардам. Ин давоми чанд сол аллакай? Аз 7 солагӣ то сини 16 солагиам. Ҳамин ҳунаре ки масалан дар шумо ҳаст, албатта ин ҳам санъат аст, зеро ки на ҳар кас аз овор зебо рақсида метавонад дар саҳна. Ва чӣ сабаб шуд ки якбора шумо аз рақс ба сароидан гузаштед ба сарояндагӣ? Боз ҳам модарам. Боз ҳам модаратон. Чӣ хел, яъне ки модар аввал мехостанд ки шумо бирақсед, баъдан мехостанд ки сароид? Модарам худи Мино куҷост? Фикри Мино, хоҳиши Мино куҷо аст? Дар дасти модараш. Дар дасти модараш. аҷоиб. Аз аввал модарам барои чӣ маро ба рақс бурдан? Ман дар хурдӣ бисёр беҳаракат будам. Кам ҳаракат, беҳад кам ҳаракат будам. Баъд модарам гуфтанд ки амира дар рақс бурдан дар кор ки камтар кушод шавад. Бале. баъдан дигар аз рақс гирифта натавонист. Яъне шумо муҳаббат пайдо кардед ба рақс. Бале. Гуфта метавонед кадом таронаи шумо дар байни мардум шуморо ҳамчун сароянда машҳур карда тавонист то андозае? Фикр мекунам суруди аввалинам айёр. баъдан бачаи дарвозӣ, баъдан камки данғара. Бисёр шуданд баъдан. Шумо метавонед ки яке аз ҳамин сурудҳоро айни замон бо садои зинда 4 мисра барои шунавандаҳои сароед метавонед? Бале. Марҳамат, мешунавем. Кадомашро? Бачаи дарвозӣ бошад. Сия чашмакан дидум шахшидум, яке гуфти чен бия ларзидум, хаёли дилаш хаёли шидум, عاشقی والشیدم فهمیدم سیاه چشمک کندیدم شخشیدم یکی گفتی جنبی لرزیدم خیالی دلش خیالی شیدم عاشقی والشیدم فهمیدم بچه دروازی نک با من بازی بره بابتم بگو آچمک نرازی بچه دروازی نک با من بازی بره بابتم بگو آچمک نرازی. ташаккури зиёд. Бисёр бо эҳсоси баланд, бисёр дӯст доштанӣ. Мино, барои чӣ бачаи дарвозӣ? Масалан, бачаи дигар ҷое не ё махсусан дарвозӣ пешниҳоди ягон касе буд ё ки интихоби худатон? Не, пешниҳоди ягон касам набуд. Ин суруд чӣ хел таваллуд шуд? Ин сурудро мо аз шоир Хайрандеш хостем харидорӣ намоем. Дар унҷа ҳамин суруд бо суханои бачаи данғара буд. Аҷоиб. Бачаи данғара ба бачаи дарвозӣ табдил ёфт. Баъд ман 16 сола духтари ёш нао сароянда шудагӣ ҳози якум суруда хондам. Суруда машҳур шуд, суруди айёр. Дуюм данғара гӯем. Баъд мегӯянд ки ин ҳамин духтар сразу буромада рост номи данғара гирифтаест. Бале. Аки Хайрандеш гуфтум нельзя будет, чтобы ҳамин данғара набоша. Я потом спою, но я сейчас только вышла. Я не хочу, чтобы все там подумали, что только вышла и сразу ҳамин данғара на час пидеста. И вот он мне говорит, через 2 дня приди, я там поменяю. Овардан ки дарвозӣ.
Что спела красиво. Ну-ка, Миша. дарвозе ҳам интихоби он кас буд. Да. Аҷоиб. Яъне ба ҳаёти шахсии шумо ягон алоқамандӣ надорад. Мино мо медонем ки шумо дар саҳна ҳам мерақсед, ҳам месароед. Барои шумо кадомаш ба дили шумо бештар наздик аст? Рақсидан ё сароидан? Кадомаш осонтар аст барои шумо? Кадомаш душвортар аст? метавонед гуфта? Ҳардуяш. На ин на онаш душворӣ надорад, вале бе сароидан рақсида метавонам. Аҷоиб буд. Ана дар вақти сароидан берақс наметавонам. Дар вақти сароидан бояд ман бирақсам. Бояд бирақсед. Дар вақти рақс агар насароям мерақсам. Дар вақти сароидан берақс наметавонам. аҷоиб. Ва вақте ки ҳамин сурудҳои шумо офарида мешавад, ҳамҷоя бо рақс, ҳамҷоя бо ҳамон чизе ки сурудҳои шуморо комил мегардонад, мебароед, ҳам мерақсед, месароед. нигоҳи назари мардум гуногун аст ба эҷодиёти ҳунармандон. масалан ба танқид шумо чӣ гуна назар мекунед ба либоси шумо, ба рақсидани шумо, ба ҳаракатҳои шумо дар саҳна? шуморо намеранҷонад, дилгир намекунад? масалан рӯ ҳафтода намекунад то андозае? масалан шумо заҳмат мекашед то ки барои мардум як чизи наве пешниҳод кунед, лекин аз тарафи дигар боз танқидҳое ки он қадар хуб нестанд. Спасибо, чо ғайбат. хуб, Зиқ намекунам. зиқ Аҳамият намекунад. наметиҳам. аҳамият намедиҳед. Худамро зиқ намекунам. беҳтарин аст, беҳтарин. бигзор чунин бошад, зеро ки ин барои санъаткор як чизи муқаррарӣ аст. ҳамеша дар борааш чизҳо мегӯянд. аз интихоби касбе ки масалан шумо имрӯз сароянда ҳастед, ягон маротиба пушаймон шудаед ё ки не? амон вақте ки модарам гуфт ки сароянда мешавӣ, дар дилам набуд сароянда будан. Дар дилам мехост ки танҳо рақс кунам. рақс кунед. бале ба модарам шарт монда будам ки агар як суруд мехонам, аз якум сурудам машҳур нашавам, дигар намесароям. бале дигар намехонам, мерам рақс мекунам. ҳамонҷа ҳамин якум суруди айёра хондем ки машҳур шуд, пушаймон шудам. бале ҳамонҷа пушаймон шудам. ҳамонҷо. бале аввалин бори ки пушаймон шуда будам, ана ҳамонҷо буд. дигар баъд аз он пушаймон шуда ки не. агар сароянда намешудед, кӣ мешудед? аз хурдӣ фақат мехостам журналист шавам. рӯзноманигор шудан мехостед? бале вақте шумо масалан санъаткор шудед, таъсири он ҳаст дар ҳаёти шахсии шумо? шуморо ҳамчун як духтари гӯем ҷиддӣ қабул мекунанд ё ки ҳамеша ба шумо ҳамчун сароянда нигоҳ мекунанд, назар мекунанд? ба ҳаёти шахсии шумо таъсираш калон аст касбатон ё не? Не. Люди, когда со мной знакомятся, хуб, когда со мной знакомятся, они видят как певицу, да, но когда со мной сидят, общаются, они уже не видят во мне певицу. Они видят просто человека. инсона мебинанд фақат. беҳтарин аст. И все мне это говорят, то, что когда с тобой знакомишься, сидишь, уже тому сароянда, то, что ты певица, ты на сцене, это все забывается. Ты просто как хороший человек с нами сидишь, нам этого достаточно. ин беҳтарин аст. пеш аз ҳама инсон будан ва ҳамчун инсон дӯст доштани нафаре. ва бисёр инҷо дархостҳо ҳаст. боз як паёмак омада расидааст. салом мегӯянд ба шумо аз ноҳияи Қубодиён Акмал Азизов. Алейкум салом. ва Фаррух мегӯянд ки салом аз шаҳри Челябинск. сар аввал хушомадед мегӯям инуро ба барномаи шумо. як суруд барои мо шербачаҳои дур аз ватан месароидан хеле хуб мешуд. ман дар бораи ватан тарона доред шумо? Дорам. марамат дар шакли зинда мешунавем аз Мино. ای وطن چون زر همیشه بودایی در خونی ما، در دلی هر یک سخن در مصرعی موزونی ما. ای وطن چون زر همیشه بودایی در خونی ما، در دلی هر یک سخن در مصرعی موزونی ما. сароидани хеле зебо буд. Минобону зинда бошед. дар эҷоди сурудҳо аз эҷодиёти кадом шоирон истифода мебаред? аз мисраъҳо, матнҳое киро интихоб мекунед? бисёртараш аввал аз Самин Хайрандеш буд шоири халқӣ, баъд ҳозир аз Орзуи Софи бисёр суруд мехонам. он кас ба мақсад барои шумо бо хости шумо эҷод мекунад? бале. он чизе ки эҷод мекунанд ба таби дили шумост? бале. беҳтарин аст. мо якҷоя мешинем эҷод. кас эҷод мекунад, ба ман нишон медиҳад, ман мегӯм иҷаш маъқул шид, иҷаш камтар ҳалиш кунед. бо иваз мекунанд. беҳтарин. Аслан Раджабов менависанд дар саҳифаи Вайбер, мегӯянд Минобону ба шумо салому дуруд. як таронаи зинда мехондед. ин шом шояд ҳунари эҷодӣ бо шакли зинда аз Мино Баҳрилоев аст. ана акнун зинда месорем? ман як сурудро беҳад дӯст медорам. оҳо, беҳтарин. суруди Султони қалбам. марҳамат, гӯш ҳамон мекунем. сурудро мехоҳам бисароям. сароед.
یک دل میگم برو برو، یک دلم میگه نرو نرو، طاقت ندارد دلم به تو چی کنم. دررررررم پیش عشقی زیبا زیبا، خیلی کوچکی دنیا با یاد تو هم هر جا ترکت نکنم. سلطانی قلبم تو هستی، دروازه های دلم را شکستی، پیمان یاری به قلبم تو بستی، با من پیوستی. اکنون نگر است تو دورم به هر جا، بر یار دیگر نبندم دلم را، سرشارم از آرزو و تمنا ای یاری زیبا. مینا زنده باشید و خسته نشدید، مونده نشدید. اینجا ترانه هست، من میخوایم که اینچنین تمام شنونده ها شکلی پره رو با موسیقیش چنان شما ثبت کرده ترانه رو بشنوند. اینک ترانه رو یک جای گوش میکنیم، میرقصیم، میبوزیم، من خورسندی میکنیم. در موجی نباشید. Эти люди украли важную информацию от компании Нурабиса. Надо вернуть. Справишься? یک دونم جونی تو اندر جونم، کی میشوی مهمونم، بگو شبی یلدایی، ای همشو زیبایی، می آیی، بگو داستان حرفی داره همیشه آنلاین، تو رو انتظارم. بله گلی نسرینم، یاد شیرینم، نکنی تو غمگینم. بله نازی بارانم، رازی پینهانم، کی میشوی مهمانم، بگو شادیه آوردی تو با دل من، قطره آبت کردم بعد نگاه این چشمان زیبا، مال تو شده دل دارم دل من، داستان حرفی داره همیشه آنلاین، تو رو انتظارم. بله یک دونم جونی تو اندر جونم، کی میشوی مهمونم، بگو شبی یلدایی، ای همشو زیبایی، می آیی، بگو بستی دل به دل من، هی هستی بو گلی من، خانه یادت کردم، به نام تو ساختم عزیزم اکن، هم باز قلبی تب دارم، مهر تو نکن، داستان حرفی داره همیشه آنلاین، تو رو انتظارم. بله گلی نسرینم، یاد شیرینم، نکنی تو غمگینم. بله نازی بارانم، رازی پینهانم، کی میشوی مهمانم، بگو
идома дорад барномаи шумгӯи бетанаффус. ёдовар мешавем ки ин шум дар барнома дар меҳмонии мо қарор доранд. яке аз сарояндаи хушсадои тоҷик Мино Баҳрилоева. бори дигар хуш омадед. ташаккури зиёд. шум бахайр ва занг аст, биёед қабул мекунем. Салом алейкум. ассалому алейкум. салому алейкум. Апа созе нағзин тенҷи. шукри худо. Саломатиё хуб аматен. раҳмат. саволи шумо. Аз шаҳри Бухтар занг мезанам. беҳтарин. марамат. савол дошта бошед, мешунавем. Агар илоҷ боша ҳамин хай меҳмони шуморо ба радиои шумо хушомадид мегӯем. доимо сарбанон сарфарои пансия хонобуд бошам. мо аз мухлиси ашадии онҳо мебошем. як савол доштем. гӯш мекунам. ҳамин апаи Минобону зодаи кадом ноҳия ё ин ки шаҳри тоҷикистон мебошад? агар ин махфӣ набошад мехостем фаҳмем. махфӣ нест. таваллудшудагиам дар шаҳри бохтар. Бухтар пешара Қурғонтепа. қурғонтепа, бале. лекин калон шидагим на душанбе. саломат бошед. мо аз шаҳри Бухтар занг мезанем. ташаккур барои занг ва идома медиҳем барномаро. азизон, шумо метавонед мисли ин шунавандаи мо ин лаҳза ба эфири мустақим занг занед. рақамҳои иртиботии студияи мо ҳамон аст 44 62 00 955. мешунавем. Салом алейкум, апа Жарнигор. салому дуруд, марамат. номи шумо? Номи ман Рухшона аз шаҳри Хуҷанд ҳастам. рухшона бону. агар саволҳо дошта бошед, мешунавем. пеш аз ҳама ман ин Миноро ба студияи шумо хушомада мегӯям. Мино такая горячая, да? Пусть гап заданги ҷон. Да, это нами чувствуется. хуб, салом Когда бошед. Байдоша гӯш мекунед, худаш дасту по мерава рақсба. Очень Вот ман приятно. Мино ба мегуфта ки солои сол дар саҳна боша ва ҳамин ҳам рақсидану ҳам нағз месароям ва ҳамин рақсшонам давом кунад. Оно худшон бро меша хеле ва рақосоям дар кор не. Танҳо ҳама внимание ба суи ҳамин Мино мешавад. Ташаккури зиёд, ҷони ширин. Спасибо, мне очень-очень приятно. Продолжайте в том же духе немножко. Спасибо, Мы мама. вас любим. Спасибо. саломат бошед. ташаккур барои занг ва навиштанд. як нафар бо ном Дарёдил, шунавандаи доимии мо, мегӯянд ки салому дуруд ба меҳмони азизатон ва ман мехоҳам ки 4 мисра тарона сароянд дар бораи модар ва месароед бале. дар бораи модар, махсусан барои шумо бо овози зинда аз Мино Баҳрилоева. ба хобам омадим шаб ё модар, сарамро силабин муди, навозиш кардиям бо ноз. ба хобам омади охар, ба бедорӣ намеоӣ. чаро модар, ба бедорӣ намеоӣ. чаро модар. Мино зинда бошед. гиря ташаккур. мекунам давоша. мешунавем шунавандаи дар хати алоқа. алло, салом алейкум. ассалому алейкум. шумо алейкум бахайр. салом. шом бахайр бошад. апаи Зарнигор. саломат бошед. марамат. саволҳои шумо ба бону Мино. бону Минора хушомадед мегӯем ба радиои нав. саломат бошед. ман мехостам як савол киям. мешунавем. ҳамин апаи Зарнигор, шумо ҳамин клип агар тамошо карда бошед, бо ҳамроҳи Қадам Қурбонов як суруд мехонанд. хуб. дар онҷа бону Мино мега ки наку ҳама мебинанд, мега ку ҳамун барои ки дар ҳамоми бале ташаккур барои дастма савол. мехапа барои ҳамо мегӯм ки нак нигоҳ дора, нарас дастма. ба фикрам ба саволи худ алоқаи ҷавоб гирифтед ва менависанд боз шунавандаи дигар 0606 мегӯянд салому алейкум, шумо бахайр. мехоҳам ки овозашонро сайқал диҳанд, таронаҳои бештар эҷод кунанд, чун овози Мино бисёр нотакрор аст. ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб, инак Мино, дар зиндагӣ ҳамаи мо шумо бисёр ниёз дорем ба одамоне ки моро дастгирӣ мекунанд, махсусан ба ғайр аз оила, дӯстон мавқеи хос доранд. масалан барои шумо ҳамчун як ҳунарманд, уман ҳамчун як инсон, бо ки дӯстӣ кардан осонтар аст, бо писарҳо ё духтарҳо, ва барои чӣ бо инҳо осон аст ё ки бо дигаре душвор аст аз нигоҳи шумо? бо писарон барои чӣ? осонтар аст. барои ки чӣ? духтар ба як духтари дигар бахилӣ аст. ҳасад ҳаст. Бале, зависть есть. Все равно это есть. В каждой девушке это есть. Ага. А когда ты с парнем дружишь, там нету
он не может завидовать тем, что у тебя есть, или я не могу завидовать тем, что у парня есть. барои амин бо писарҳо Да. беҳтарин кадом вақт дар худи шумо илҳоми суруд офаридан пайдо мешавад? Шабона, рӯзона, ё вақте ки шумо хурсанд ҳастед, ё ки шумо ғамгин ҳастед, ё ки ягон лаҳзаи ҳаётро ба ёдатон мебиёред ва мехоҳед ки ягон таронаи нав эҷод кунед? Дар кадом вақт? Саволи манро фаҳмидед? Шабона. Шабона. Шабона, бале. барои чӣ шабона? Барои ки рӯзона бисёр вақт хоб. шабона вақти хурсандиятон ё ки ғамгиниятон ё ки хаёлӣ мешавед ҳамон дам? Не, вақти хурсандӣ. вақти хурсандӣ фақат. Бале. Барои Дар мис- вақти ғамгинӣ фақат гирья мекунам, тамом. Бисёр Ягон гирья фикр дастар намебиёд. аҷоиб. ин дуруст аст, зеро ки ҳар як одами зинда гирья мекунад, эҳсосӣ аст албатта, ва дар давоми як моҳ тақрибан чанд маротиба гирья мекунед аслан? Зиёд. зиёд. Сабаб чӣ буда метавонад? Кӯчактарин ё сабабҳои бузург? Аз кӯчактарин то бузург аст гирья мекунам. Ягон филм тамошо кунам ҳам гирья мекунам. эҳсоси аст. Беҳад, бале. вақте ки гирья мекунед ботинан худро сабук эҳсос мекунед? Бале. сабук Ман мешавед? дар зиндагӣ духтари ҷангара нестам. аҳа. ҷанг ки намекунам. Ягон кас ки агар гапоям гуре задам мерам, ҳамон қаҳра ба гирья мебурорам. беҳтарин. лекин мо таманно мекунем ки шумо бигзор ҳамеша хандон бошед, Ташаккур. хурсанд бошед. дар ҳаёти ҳар як санъаткор медонед чӣ аст? лаҳзаҳои аҷоиб аст ки вақти пеш аз ба саҳна баромадан рӯй медиҳад ё ки ғайри чашм дошт ҳангоми дар саҳна будан рӯй дод. ин лаҳза барои шумо хандовар буд, аҷоиб буд, чӣ гуна буд? фикр мекунам аз хандаатон пайдост ки хеле бисёр будам хел ҳолат. Бале. Чӣ Якум гуна? маротибае ки даёдам аст иди ҷавонон буд. хуб. Якум маротиба ба саҳна баромадагӣ будам. Баъд концерти зинда буд. аҳа. фикр мекунам ҳамон вақт зинда мумкин сароидаам наметавонистам. Бале. шояд барое ки ман хондагӣ не ҳам як суруда ду рӯз тамрин додем буровардем. хуб. мумкин аз зудаи зинда сароида намебаромадам он вақт. баъд ба ман гуфтанд ки хел майл аст. гуфтам ту фонограмма хон, дигаро зинда месонад, ҳеч ка намефаҳмад. гуфтам майли. баъдам ин дар микрофоне ки сим дорад. Микрофон буромадам дар саҳна, ҳамин рақс када хондам. аз мобайни сурудам ҳамин ҷавонон ҳама ба қарсакзанӣ буромад. ҳама додувой кардану қарсак задам. фикр кардам ки ман ёдам маъқул шидам. боз якбора ҷазб гирифтам, рақс кардам. охир дар суруд тамом шавад. ҳам хисарамро хам мекунам, сими микрофон дар вай тарафи саҳна ғалтидагӣ. ва шумо сароида истодед? ман сароида истодам. концерти зинда. аҷоиб буд. бале. зиқ нашудед? ғамгин нашудед? гирья кардам. гирья кардед? хуб, занг аст, мешунавем. алло. салом алейкум. ассалому салому алейкум. алейкум. як роҳ рафтем. рӯи сафед. дигар бисёр суҳбат гирем. мо хостем дар ҳамин суҳбат шумо ҳам ҳамроҳ бошем. марҳамат. беҳтарин. меҳмони шуморо хушомадед мегӯем. ташаккур. саволи бисёр шумо. шавандаи хуба, бисёр шавандаи зебое. мо бисёр сабти клипошонро тамошо мекунем, гашта дар гашта. як бародар ҳамроҳ рафтесем, яке аз мухлисои ашадӣ ҳастем. саломат бошед. бародармон аз сабт як клип мехоҳад, як эпизодша гуфтан мехоҳад. агар имконият боша, иҷозат боша, ҳамин мегам. мекунем. миноҷону мираю. миноҷону мирай, саломат бошед. ташаккур барои занг. ин як лаҳзае аз клипи ба фикран шумо буд, таронае ки ҳамҷои сароида шудааст. умуман мино, дар хотир доред ки шумо мухлисони муайян, амиқ, зиёди худро доред ва ҳар як нафар аз онҳо дар бораи шумо чизе донистан мехоҳад албатта. ва дар ёдатон ҳаст аз ҳама саволи аҷоибе ки ба шумо дода буданд ё сухане ки барои шумо гуфта буданд дар ёди шумо ҳаст? марҳамат. бисёрам як савол медоданд. номи ассосият чист? номи ассосиятонро гӯед. бале. гӯед. мино. мино аст албатта. ба занг аст, мешунавем. алло. салому алейкум. шом бахайр. апаҷон мия ҷуро боду сухан шеър табрик мекардем. ташаккур, саломат бошед. ва мино, шояд бо ду мисраи зинда табрик мекунед нафарро? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ана табрики беҳтарин муборак бошад ҷашни зодрӯзӣ. номша намедонist магар бале. номша мегирифт. тӯҳфаи дӯстдоштаи шумо кадом аст? умуман дар ҳаёти шумо буд тӯҳфае ки аз ҷониби мухлисатон буд, то ҳол бо худатон нигаҳ медоред, барои шумо азиз аст ва ҳамин тӯҳфаро ба шумо замоне Большая кардам, плюшевая мишка. то ҳол дӯст медоред? Хирсаки зинда. ин аз чӣ далолат медиҳад? ҳоло ҳам дар ботини худ то андозаи шумо кӯдак ҳастед яъне? Шояд то ҳозир агар ягон кас пурсад чӣ падарка кунем, ягон мишкаи калон биёрем. чӣ кор мекунед бо онҳо дар хона? Я их обнимаю, сплю. оҳо дӯст медоред яъне. тароне аз шумо гӯш мекунем, баъдан бармегардем. امشب همین شب تو بیام بیده و دلگوش شبم خوش شب چشم انتظاری امشب غم دل شود فراموش در آغوش بسی نه سرگذاری ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه از غم زمانه این دل دیوانه به سخت عاشقانه تپیده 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 دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه غم ده دل نمانه دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه شبانه شیدا خونجی گرزی غم والا غم مخور زمانه دنیا با کس نمانه دل که عاشق شیدا خونجی گرزی غم والا غم مخور زمانه دنیا با کس نمانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه از غم زمانه این دل دیوانه به سخت عاشقانه تپیده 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 دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه غم ده دل نمانه دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه شبانه عشق تو برای من عزیزی برایم همه چیزی ای عشق با نگاهت من اسیرم نباشی گر بمیرم ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه ای دلم دیوانه از غم زمانه این دل دیوانه به سخت عاشقانه تپیده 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 دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه غم ده دل نمانه دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه شبانه دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه غم ده دل نمانه دل دیوانه دل مستی عاشقانه بیا بیا تو به بهانه شبانه идома дорад барномаи шумгӯи бетанаффус. Минобону, аз нигоҳи шумо санъаткор бояд чӣ гуна бошад, то ки санъаткори ҳақиқӣ шуда тавонад? фикр мекунам бояд хоксор бошад. Санъаткор Хоксор бояд бошад. хоксор бошад, вале бояд дар мобайни халқ бошад. Бояд аз халқ худро дур нагирад. Сарбаландӣ, ҳавобаландӣ накунад.
ҳамин чиз ки шумо қайд кардед воқеан ман низ хеле ва хеле дар одамон қадр мекунам ва хислатҳое ки дар инсонҳо ба шумо писанд нест ино кадом ҳастанд гуфта ҳаво метавонед? баландӣ, мағрурӣ бале, бад мебинед. бале. умуман дар санъати тоҷик ҳунармандон бисёр ҳастанд. бо кадоме аз онҳо шумо робитаи дӯстии наздик доред? фикр мекунам дӯстии наздик надорам, вале бо ҳамаш рафтуомадӣ дӯстии бародарона дорем. салом алейк, ҳурмату иззат дар мабайни бо ҳамаш. Ягон кас кати гапом гирехтагӣ нест. бино дӯстии наздик надоред, барои чи ин дар соҳаи санъат номумкин аст? Не, мумкин аст, чаро не? Вале намедонам. намедонед ки барои чи нест? Барои чӣ нест, вале. шумо мисли дигар санъаткорон албатта бисёр фаъол ҳастед дар шабакаҳои иҷтимоӣ то ки наздик бошед ба доираи мухлисони худатон. аксу видео наворҳо ғайра ғайра мегузоред. дар он ҷо саҳифаҳои киро шумо пайгирӣ мекунед, тамошо мекунед, мебинед? барои шумо шавқовар Аз аст? санъаткорон? бале. Бисёраш. аз санъаткорони тоҷик масалан? Санъаткорон Меҳри Нигор, Шабнам, Фарзона, Фирӯза, ҳамаш аст. аз ҷаҳониён чӣ? Шакира. беҳтарин. барое ки шакирам хеле зебо мерақсад. Бале. зинда бошед. занг аст, мо мешунавем. алло. алло, ассалому алайкум. ассалому алейкум. шумо бахайр. номи шумо ва марҳамат. саволи шумо? номи ман ҷумъахон, ман аз шаҳри Москва занг задистам ба апай мино. мо мухлиси беҳтарини апай мино. як савол дорем. Гӯш мекунам. мехоҳем дар бораи муҳоҷирон як суруди ҳамин тамоми санъат кати қати якай қадам неки боша бо. хуб, Насиб. Насиб. дар оянда байнобар саломат мегирем. бошед, худованд нигаҳбон боша. апай мино шуморо ҳамавақт мо мухлиси ашадии шумо шаҳри Тулский област, Федератсияи Россия. ҳамавақт мо шуморо гӯш мекунем, ҳамавақт мо дастгирӣ мекунем шуморо. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. саломат бошед. ташаккур барои занг. соли 2020 аз нигоҳи шумо барои шумо чӣ гуна буд? нобаста аз оне ки сол барои қариб тамоми сайёра мушкил буд, вале ҳаст чизҳое ки дар ҳамин сол барои шумо бисёр хуб буд, хотирмон буд. шумо метавонед дар ин бора гуфта? Як чиз бисёр хурсанд кард ҳамин сол, хуб, ки дар оилаи мо ягон кас коронавирус нашуд. яъне ҳама сиҳат саломат. Бале. беҳтарин. зангро қабул мекунем. охирин занг аст. мешунавем. алло. Алло, новое радио, привет! салом. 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 шумо бахайр. Можно, да, по-русски? мумкин аст. бале, Можно, марҳамат. можно. Я в Москве и очень сильно скучаю по своей стране. Когда я скучаю, я слушаю ваши песни. А что вы делаете для того, чтобы вспоминать вашу теплую страну, когда вы находитесь не в Душанбе? Тоже слушаю свои песни. ташаккур барои занг. бисёр як духтараки хушсадо бо таби волида. зинда бошед. ва мино бисёр дӯст медорад касбашро ва инчунин танҳо таронаҳои худашро гӯш мекунад. вақте ки берун аз кишварам бошад боз таронаҳои худашро гӯш мекунад. ҳамин Бисёр вақт. умуман ба ғайр аз таронаҳои худатон боз сурудҳои киро гӯш мекунед шумо? масалан аз санъаткорони тоҷик Аз санъаткорони тоҷик сурудҳои Баҳром Ғафуриро бисёр гӯш мекунам. гӯш мекунед? Бале. ба шумо маъқул боз? Меҳри Нигори Рустам, Нозияи Кароматулло, Шабнам, ба шумо писанд? Фарзона. Ҳамаш нигинамон қулува. ҳамашонро баробар гӯш мекунед. беҳтарин. дар соли нав чӣ нақшаҳо доред? Мехоҳам дар ягон филм бозӣ кунам. нақш офарид? Бале. дар ягон ҷо нақш офаридаед дар ягон филм? Не, набуд. Дар хурдиам буд, вале он филм набаромад. набаромад. Бале. ва мехоҳед ки нақш бозед? Бале. беҳтарин. консерт чӣ? дар бораи консерт Албатта, албатта. Ин чизо ҳаст. дар нақша ҳастанд? Бале, дар нақша ҳастанд. Чизи навгунӣ ҳамин чиз. аз беғарзи клипҳои наву сурудҳои нав мехоҳам як бор дар ягон филм. ҳунари худро санҷед? Бале. минобону ба мухлисонатон чӣ мегӯед Ба мухлисонам ки шуморо гӯш карда Мара истоданд? гӯш кард. Мара ҳама вақт гӯш карда истам. Сурудҳои маро гӯш карда истам. шуморо муҳимаш фаромӯш накунанд. Маро фаромӯш накунанд. Бале. саломат бошед. ва ман аз номи худам, аз номи кормандони радиои нав шуморо барои он ки пешниҳоди моро пазируфтед, ба радиои нав омадед, меҳмон шудед, вақти қимати худро дариғ надоштед, изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам. Ташаккур зиёд. дар оянда барои амалӣ шудани ҳамаи нақшаҳо, орзуое ки дар дили шумо аст, ба шумо муваффақият мехоҳем. бигзор ҳамаи орзуҳоятон ҷомаи амал бошад ва ҳамеша парвози шумо дар ҷодаи санъат баланд бошад, ба қолаҳои баланд бирасед. ба шумо беҳтарин хушои рӯзгорро орзу мекунем. минобону раман ба шумо низ тамоми хушиҳои зиндагиро хоҳонам. саломат бошед. Зинда бошед.
ташаккур, хуш омадед мегӯем бори дигар. хуб, азизони дил, ин шом дар меҳмонии мо қарор доштанд яке аз санъаткори шинохтаи тоҷик Мино Баҳрилоева. дар ин ҷо барномаи шомгоҳии мо бо ном Бетанаффус ба охир мерасад. ҳамеша дар мавҷи нав бошед ва ташаккур барои таваҷҷӯҳ, диққат, зангҳо, смс паёмҳо, барои он ки бо мон будед. ман хотира сомешам давоми ин вақт бо шумо будам. боз ман Зарнигори Рустам. шом бахайр ба ҳамаи шумо. Новое радио. Новое